Мисоли навбатӣ боз модул баробари 4 аст. Акнун дар бинӯи модул мо ифодаи касрӣ дорем. Биёин инро бо ду роҳ ҳам кор мекунам. Б яъне б квадрат аввал, баъд бо ёрии квадратӣ, модули квадратӣ. Чӣ кор мекунем? Дар дуни модули як чизи мураккаб баробари 4 ин ба мо ду маълумот медиҳад. Даруни модули ман ё 4 аст, ё ин ки минуси 4. Ду намуди ҷавоб доштанаш мумкин аст. Барои ҳамин ин ман ин ифодаро чӣ хел менависам? 3x ҷамъи 2 тақсими 1 минуси x баробари 4 аст, ё ин ки 3x ҷамъи 2 тақсими 1 минуси x баробари минуси 4 аст. Яъне баъди ин ҳар ду ин модулро бояд кор кунам. Чӣ кор карда метавонем? Аз ҳамаи осон албатта ки зарби дарун ба дарун карда метавонем. Яъне ин мешавад 3x ҷамъи 2 баробар аст 4 1 минуси x мешавад. Аз инҷо 3x ҷамъи 2 баробар мешавад 4 минуси 4x. қавсҳоро кушоем. Баъд x-ҳоро ба як тараф ҷамъ мекунем, ададҳоро ба дигар тараф. Ин мешавад 7x баробари 2 мешавад. Аз инҷо x баробари 2 тақсими 7. Акнун минуси 4-ро кор кунем. Ин чӣ мешавад? 3x ҷамъи 2 боз бо ҳамин роҳ кор кунем. Минуси 4 1 минуси x мешавад. Ин мешавад 3x ҷамъи 2 қавсҳоро агар кушоем минуси 4 ҷамъи 4x. Боз x-ҳоро ба як тараф ҷамъ кунем. Ин мешавад ба чӣ? Биён x-ҳоро ба тарафи рост ҷамъ кунам. Ё метавонем ба тарафи чап ҳам. Минуси x мешавад баробар ба минуси 6. Аз инҷо x баробари 6 мешавад. Аз ин чӣ хел дидем? Дута реша баромад. Санҷишро чӣ гузаронем? Санҷишро биёем бо вақте ки модули квадратӣ кор кунем, оё ҳамин хел ҷавобҳоро меёбем ё не, ҳамонро дида мебароем. Биёем кор кунем. Чӣ хел мешавад? Бо ёрии квадратӣ ҳар тараф квадраташро мегирем. Ба ин чӣ мешавад? Камтар мураккабтар мешавад, лекин кор карда мешавад. Чӣ мешавад? 3x ҷамъи 2 дар квадрат фати каср 1 минуси x дар квадрат ҳамаш баробари 16. Ва вақте ки мо ин қавсҳоро мекушоем, мо ин хел карда метавонем. Як бор зарби дарун ба дарун мекунем. 9x квадрат ҷамъи 12x ҷамъи 4 баробар мешавад. Як бор мисолам 16 зарби 1 минуси 2x ҷамъи x квадрат. Вақте мо қавсҳоро мекушоем, ин ба чӣ табдил меёбад? 9x квадрат ҷамъи 12x ҷамъи 4 баробар ба 16 минуси 32x ҷамъи 16x квадрат. Акнун биёед ҳама ифодаро ба тарафи рост мегирем, чунки ман мехоҳам ки x квадрат мусбат бошад ва ин мешавад 7x квадрат минуси 44x. Ин мешавад ҷамъи 12. Ададҳо 16 4 тарк кунем 12 мешавад. Ҷамъи 12 мешавад. Ин барои мешавад баробари 0. Акнун мо инро метавонем бо ёрии модули квадратӣ ё ин ки бо ёрии ба қавсҳо ҷудо кунем. Ино ба қавс ҷудо карда мешавад. Қавс ҷудо кунем он ки камтар мураккабтар бошад, лекин шумо ададҳо калон ҳастанд. Ман як бора нависам. Ин мешавад агар ба қавсҳо ҷудо 7x минуси 2 мешавад ва x минуси 6 баробари 0 мешавад. Чӣ хел ки мебинем? Қавсҳоро агар кушем 7x квадрат минуси 42x минуси 44x яъне 12 ҳам дуруст шуд. Албатта ки ин дидан осон нест. Шумо метавонед бо ёрии модули квадратӣ кор кунед. Аз инҷо чӣ мебарад? x баробари 2 тақсими 7 ва x баробари 6. Яъне дута реша баромад. Биёин санҷем оё дар аввал коркардаги мо қатъи дуруст мешавад ё не. 2 тақсими 7 ва 6. Дар инҷо ҳам чӣ хел ки дабомонем 2 тақсими 7 ва 6. Яъне инҷо шумо ду роҳ ҳаст, кадом ки ба шумо осон боша ҳамонро интихоб кунед. Чӣ хел ки метавонед? Ададҳо мураккаб шуд ва модули квадратӣ мураккаб шуда шунаш мумкин аст. Агар калькулятор ба даст надошта бошем, бе калькулятор қиён мешавад. Барои ҳамин ин намуди савол агар касрӣ, ифодаи касрӣ бошад, аз ҳамаи роҳи осон б квадрат албатта кор кардан аст.